баъзан дар дил эҳсосҳое ҳастанд ки бо гуфтану навиштан наметавон ҳамаашро холӣ кард. аммо таронаи имрӯзаи мо шоҳиди модар гуфтани як ҷавони бемодар аст. хеле сахт аст, на? хеле пурэҳсос буд, хеле аламноку дарднок буд. аммо кӯшидем то ҳарфе аз дилашро ҷо биёрем. тарона бахшида мешавад аз номи фархонда ва шодон ба амаи меҳрубону азизашон, апаи Зайнаб. як модар будану як модар доштан маънои ӯро надорад ки туро фақат ба дунё овараду халос, балки асосаш ин аст ки ба ту меҳр диҳад, туро дар тамоми маворидҳо дарк кунад, ҳамеша пушту паноҳат бошаду ба ту хушҳолӣ бахшад. ин аст вазифаи модар будан, ки хеле мушкил аст, хеле сахт аст ин вазифаро иҷро кардан. ҳолон ки барои як зане ки ба фарзанди каси дигар мекӯшад то ин ҳиссу муҳаббатро диҳад, воқеан хеле сахт аст. бо вуҷуди будану доштани чунин модар, умедворам ки ҳар як инсон дар худ оромиву хушбахтиро эҳсос мекунад. имрӯз фархонда ва шодон ки тӯли 15 сол мешавад дар зери ғамхориву муҳаббату оғӯшу сояи амаи хешанд, хостанд якам аз ҳисси воқеии 15-солаи қалби худ ба амаашон қисса кунанду розҳои ноҳуфтаи худро бигӯянд. аммо ҷони азизам, пеш аз ҳама мехоҳам бароят бигӯям ки хеле дӯстатон дорам, ба мисли модари худам. хеле бароям азизӣ, хеле волоӣ, хеле қиматӣ. амаҷон, ман ҳамаи муҳаббатҳое ки бояд як модар ба фарзанди худ бидиҳадро аз шумо эҳсос кардам. бо вуҷуди оне ки маро ба дунё наовардаед, аммо ин ҳама меҳрубониро бар ман кардед ва боре нагузоштед то эҳсоси бемодарӣ кунам. амаҷони ман, мехоҳам дар ин тарона шуморо садое кунам ки қалби тамоми одамони дунё биларзад, аниқтараш кулли дунё биларзад. мехоҳам шуморо садо кунам ба он хитобе ки 15 сол қабл мекардам. мехоҳам шуморо садо кунам ба он ҳарфҳое ки 15 сол боз нагуфтаам ва хеле дилам танг шудааст баҳри гуфтанашон. амаҷон, дилам, вуҷудам хеле мехоҳад шуморо модар гуфта дод бизанам. агар розӣ бошед, аз ин ба баъд мехоҳам шуморо барои ҳамешагӣ модар бигӯям, то дилам каме таскин ёбад аз гуфтанаш. бовар кунед, гуфтани ин калимаро ман солҳост ки хеле пасмон шудам. мехоҳам шуморо модар гӯям, то дигар эҳсоси бемодариро надошта бошам, то мисли дигарон
маро ҳеҷ гоҳ аз фарзандҳои худ кам надонистед. ба мо зиндагии дубора ва умеди дубора зиндагӣ карданро бахшидед, ки ҳамеша аз шумо миннатдорам, модарҷон. ман кӯшиш мекунам ки модарҷони азизам сазовори он гуфтаҳову он пуштибониҳоятон, сазовори меҳрубониву моро ба камол расонданатон бошад ва тавонам бароятон фарзанди арзанда шавам. хеле дӯстатон медорам, аммаҷони ҷонам, ки аз ин ба баъд бароям унвони модариро гирифтед. خیلی دوستتون می‌دارم، مادر جانی مهربانم. مادر جانی عزیز، واقعا شادان خیلی با احساس حرف میزد از اون قلب پردرد خود و خیلی شما را دوست می‌داشت. اما من 5 می سال 1965 به دنیا آمده، امروز به سن 55 سالگی قدم می‌گذارند. و اپاجان امروز میخواهم از این فرصت استفاده برده جشن مولودشان را برایشان صدقاً تبریک گویم. با عشق و محبت میگوید شادان. مادر جان، خدا کند که این شماره را بار دیگر در زندگیتان جمع کند و باقی عمرتان را شیرین و زیبا گرداند. خدایا این مادری که من الان پیدایش کردم و رازهایم را برایش گفتم را همیشه نگهبان باش و هیچگاه سایه‌اش را از سرمان دور نکن. زاد روزت مبارک، مادری بهتر از جانم. با احترام خاصه از نام فرزندهای دل شکسته و ناامید زندگی، فرخنده و شادان.